Шумо пеш аз бозиҳои варзишии худ медонед ва боварӣ доред, ки ғолиб мебарояд. Пас ин имкониятро 1xBet фароҳам овардааст. Метавонед ба бозиҳои варзишӣ пул гузоред ва дучанд баробари дигар пулҳои худро зиёд, ки шумо метавонед ба ссылкаи зерин даромада регистрация кунед ва бахти худро Шогирдо хати ба биё, ман хати ки ман шогирдот хати уже кадам. Ман дар ҳаёти мо одам, ман дар ҳаёти мо одам ин гапа гуфтагӣ нестам, ки шогирдо қати кун, баъд биё, ман қати кун. Охи. Ҳамаш хайпа ёки. Ӯ пешгирӣ кард. Ҳамоам да хеле дар ҳаёт дига хел гапҳо, дар видео дига хел. Ман сағира лицемер нестам. Дар ҳаётам чӣ гапе аст, дар видео ҳам ҳамун гапай. Ӯ сағира ма ба ягон таж ма ба ами хубӣ бошад, любой таж дар хубум гандагӣ бошад, мо ҳам гуфти. Брачка, Берӯз мега, ки чи Сиван қати батл кунӣ, чи Барон қати ижда, чӣ мегӣ? Не, мега, ки ҳардаш те оно дар як ҷо тайёр мекунанд. Ҳамин гап дуруғи дуруға. Ки мо дар ҳаёт, валлоҳ, биллоҳ, таоло қасам, ягон бор шитагӣ нестем, ки як кас дар текст тайёр кунем. Ин гапҳо дуруғай. Ин гап ягон асос надорад, просто мардум хел фареб кардан, фаҳмидӣ? Хайп, ҳамаш хайпай, брат. Ама ча хайна қади ҷонон кади, хайна ошаш ба як кади, хай бас, айта дигар накохи. Уже бачаи калон шуда. Як кас мебуроя, я оилата як гап мега, як кас мебуроя, ягон ба иззати нафсат мераса. Мардаки калон шидаги уже туда батла она ёшо кунанд, мезебашон. Уже бо пацанан хушон дар ҷӯша. Вақте ки ман батл мегуфтам, ҳичка намекард қатим. Э, қати киу ишонти охир кадам шами хеле мега, қати Абдуразиқ саршонти батл да? Эва, Абдуразиқ кор бориш бахч. Э, не, охи, батл мада чӣ дар кора? Батл чӣ дар кора мада? Ҳеч дар кор нестам мада. Ма давно ҳама чиза ма давно доказать кардагием, ки ма кием, чием. Мара дига батл дар кор нестай. Як бор агар дар коршон бошанд, андеграунд ами варақ бизананд, ам трекои пештараи мараву ба трекои ҳозира муқоиса кунанд, бинанд, ку кадомаш дар кадом сатҳай. Барои ҳам қад ма охи чӣ бугум? Ма ами ма тарафдори сулҳам, ма тарафдори бародариам. Мешава, намешава. Шонам падар, Шаҳбозам падарка неста, Шаҳбозам сахта. Хай, Шаҳбозам. Ӯ мардак, мардак, ӯ мардак дастои неста, ки мо ӯро ҳурмат накунем. Ӯ мардака бояд ҳурмат кард барои ин қадар, бигем, дар боло истоданаша, ин қадар, бигем, рулить карданаша, барои қадар мухлисаша. Ӯра ҳеҷ ка ҳақ надорад дар репи тоҷик ноҳурматӣ кунад, ҳеҷ ка ҳақ надорад. Мара душмани номер якш мегӯянд, мақсад мардумам хеле принимать кард, яки мақсад ма соперники шонам не, ки ман ҳамо одам дар ку ба худо хубӣ мехоҳам, мефорам, оилаш хушбахт боша, мошини пеш пеш ай куна, ҷои пеш пеш пеш. Ба худо, ман ҳами сагира, ман вақти мошин қати мегаштам, як бор дида будмаш, пиёда гаштесай. Гуфтам: «Ака, мошин бигир, ба мошин бигард, ки як мухлиси ма, як кас ягон лиқмат мепартояд дар ягон общественный транспорт, безебай, ягон мошин бигир». Мегуфт, ки оли мегирим, оли мегирим. На, худоро шукр, ози мошин дора. Ӯ рӯз дидмаш, табликш кардам, гуфтам: «Бихе, ака, бигард, гӯш накун, главный ба эҳсос». Хай, меброям муҳориба, муҳорибаи суханя, хай, меброям. Бояд намекард батл, ошибка шавад, райдер мезанад. Ӯ нуқтаи асосӣ қатъи шумо буда, ки нашид охир. Э, хай, охир мо вақте батл мода дар кор буд, гуфтемиш, накард автоцентр. Ҳамон батли задагиш, қатъи дише задагиай ку, ҳарчанд оиладоран, тажиз бас. Фристайл. Фристайл, ура батлам гуфта намешавад, брат. Ӯ мақсад ам ки по пути рафтагиам, даромадагиам, дише мазоқ кардагиам, рафтагиам. Серано некрасиво шид охинамо. Ова ки ха ки ҳамин безе байда она шавобара батлам паттано ёш ёша кунан, во дамезе во хушон дар ҷӯша она шавобара. Уже мо фикромон вообще дар дигар тарафай, вообще мо фикри хаёлмон дар дигар чизай. Мақсад, уже бояд хона памперс бари, фаҳмидӣ? Уже хеле чизакои дар сарат. Чанд фарзанд дори, ака? Ай, кадомиш, брат? Ранги худ будай ку. Сағира, нагу, ки женка якумат мебинад, проблема мекунад. Шукронаи Худо, як фарзанд дорум. Беҳтарин. Ака, инам хеле ма и гап, ман ашоти гапо гав задам, ҷамъ карда набудам, просто савол да ҷавоб, саволотон да ҷавоб додам. Ҳама қа мегум, ки ҳами ма хидам хеле вақти боло меброй, и боло да ҳеҷ гап нест, ягон гап нест. Меброй, просто рӯи асосии бародаротам мебинӣ, тамом. Баъд Тректа гуфтаи кохиамашам. Ова. Ма ба худо, ман фикр намекардам добавить мекунӣ. Ман гуфтам, ака, пеш ай батл ҳама чиро ай худат бифаҳмам, боз зур айда ором мешавад. Батл ова, райдер қати ма Москвара, мо агар ду кас мерафтем, ду кас Москва мерафтем. Хай, соза, ака, райдерам гӯш мекунем, хитам гӯш мекунем. Ма и хелаки намиёзи мегирӣ, на мақсад мада ихе ҳар кас худаш ай худаш одам тайёр карда. Як бор мактаби моро ниё кунам, баъд мактаби ӯро, тамом, худаш савол да ҷавоба. Меган, ғамзада шидесян, дурӯға ё? Ин ғамзада, медонӣ, чи хеле одаморо мо мегуфтем ай вақтиш одам. Азиза, меган, ғамзада шидесайку. Азиз, ну, ай вақт лирика мехондем, лирика. Ма медонӣ, ғамзада кадом одаморо мегуфтем? Одамое ки дар трекошон калимаи илоҳира куш мекунанд ку: «Ман барои ту дузах рафтам, биҳишт омадам», ина гапора. Ғам барои блад ҷенкатам, барои ягон одаме ки нағзш мебинӣ, реп хондан, культур нахондан, и ягон ҷои западлош нестай. Ту ҳаромӣ мара партофтӣ, пеши ҷурам рафтӣ, ма тра қапидам, нек мада похуй, бо биём мегирмуд. Мақсад на ҳеҷ закор омада дар дорад. Просто я барнома тамошо кардам, се таштага рекла Исуса элона кия, ҳамун барнома ҳамонро гӯш кардам. Мақсади ғамзада дига ба дига мақсад, аммо элона ма хичам шитагим, гуфтагимш, ман намефаҳмам одама. Хичам гуфтагим, ки ғамзада ма чӣ хели одаморо мегуфтам, реклам гуфтагим, ғамзада ма чӣ хели одаморо мегуфтам. Одамое ки хели калимаи илоҳиан ку, калимаи нами илоҳиро мегиранд, дар репошон куш мекунанд, нами ҷазириш мекунанд. Атак, атак, ами мо за правильный репем, ами репи ки мардум қабулш кард, гарани қабулш. Абдурозиқ оз биромадан омада, чӣ кеса буд, торат кеса буд, ма биромадам. Э, ҳам дарс мерава, ака? О, имрӯз дарс рафтанӣ буд, хес бо она гуфт, ки ра маҳкамаи, дарс намерам. Дема, Абдурозиқ чанд сола, акай барон? 17. 17 шид чун. О, якум курса. Хасби қатъи хеле отношение доранд ё не? Менависам, азбик менависам. Пешта мошин нест. Панои Худо, братва. Ҳазор раҳмат барои добавить кардагӣ, дака, гап нест, миннатдорем.